салом алайкум дӯстои азиз. Курси имрӯза Коммерсбанк 1000 рубл 130 сомон, $100 1040 сомон, 100 евро 1100 сомон. Хумо 1000 рубл 133 сомон 80 дирам. Алиф бан 1000 рубл 133 сомон 80 дирам, $100 1060 сомон. Перевод ба картаи Спетаменбанк 1000 рубл 133 сомон 80 дирам. аз Сбербанк ба картаи Амонатбонк сумраонкунӣ 133 сомон 80 дирам мегзарад. Душанбе Сити 1000 рубл 133 сомон 80 дирам. Банки Эсхат 1000 рубл 133 сомон 80 дирам, $100 1060 сомон. Орион Бон 1000 рубл 133 сомон 80 дирам, $100 1060 сомон, 100 евро 1224 сомон. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.